ассалому алайкум тамошобинони азизу муҳтарам. қурби асъори миллӣ имрӯз 3 май. дӯстони азизу меҳрубони ман, 100 евро ҳамагӣ 7423 рубл ва 100 доллари иёлоти муттаҳидаи амрико ҳамагӣ 7067 рубл. 100 евро дар ватани азизамон 1312 сомонӣ ва 100 доллари иёлоти муттаҳидаи амрико 1249 сомонӣ. як дона 5000 рубла 803 сомонӣ. як дона 1000 рубла душанбе ситӣ 160 сомону 50 дирам. амонатбанк 160 сомону 90 дирҳам. бонки ҳумо 160 сомонӣ. лайкора зер кунед бародарони азиз. Коммерсбанк 160 сомону 50 дирҳам. бонки охирони мо эсхата 160 сомону 50 дирҳам.